бинандагони гиромӣ, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи ёвари деҳқон пешкаш мешавад. дар ин барнома роҳҳои дурусти муайян кардани миқдори заҳрдору дар дорупошаки дастиро нишон медиҳем. ёвари мо дар ин мавзӯъ мутахассиси ташкилоти ҷамъиятии Нексигол мушовир Бобо Мурод Қундузов. тамошобинони гиромӣ, деҳқонон бисёр ба мо савол медиҳанд ки ба 10 литр об чанд грамм заҳрхимикат дар кор. албатта дар инструксияҳои ҳар як препаратҳо дозировка ё меъёри сарфи заҳрхимикат барои 1 гектар пурра навишта шудааст. аммо ба деҳқонон меъёри сарфи дору ба 10 литр об зарур. ба ин савол ҷавоби аниқ нест. ҳозир мо шумо қадам ба қадам роҳҳои муайян кардани меъёри сарфи заҳрхимикатро барои дорупошакҳои дастӣ меомӯзем. аввал ба дорупошак 10 литр оби тоза меанзем. ба майдони санҷишӣ даромада оби тозаро мепошем. баъди пошида шудан майдоне ки об пошидем чен мекунем. чен кардани андозаи майдони санҷишӣ барои як заправка аз якчанд омилҳо вобаста аст. аз андозаи қатраи насадка ва фишори корӣ, аз дарозии сатҳи дорупоши дар вақти кор ва аз суръати ҳаракати шахси дорупош. ҳозир мо бо дорупошаки дастӣ 10 литр обро ба майдони 3,3 сотиқ пошидем. бо воситаи дорупошаки айрозолӣ бошад 10 литр обро ба майдони 7,2 сотиқ пошидем. акнун миқдори заҳрхимикатро ба 10 литр об муайян мекунем. дар дастам яке аз заҳрхимикатҳои машҳур карате зиён ҳаст. инструксияшро мекушоем. карате зиён барои 1 гектар ним литр тавсия дода шудааст. як заправкаи мо ба майдони 3,3 сотиқ расид. барои 1 гектарро коркард кардан дорупошаки дастиро 31 маротиба заправка мекунем. ним литр заҳрхимикатро ба 31 тақсим кунем, қариб ки 16 миллиграмм мешавад. хулоса барои 1 гектар бо воситаи дорупошаки дастӣ 31 заправка лозим буда барои ҳар як заправка 16 миллиграмм доруи карате зиён меандозем. агар 10 литр об бо воситаи дорупошаки моторӣ ба 7,2 сотиқ пошида шуда бошад, пас барои 1 гектарро коркард кардан дорупошаки моториро 14 маротиба пур мекунем. ним литр заҳрхимикати карате зиёнро ба 14 тақсим кунем, 36 миллиграмм мешавад. хулоса барои 1 гектар бо воситаи дорупошаки моторӣ 14 маротиба 36 миллиграмми доруи карате зиён меандозем. тамошобинони гиромӣ, биёед боз як бори дигар маълумоти гирифтаамонро мустаҳкам мекунем. ҳамеша дар хотир доред, 1 гектар баробари 100 сотиқ мебошад. карате зиён барои 100 сотиқ ним литр тавсия шудааст. бо дорупошаки дастӣ 10 литр об ба майдони 3,3 сотиқ расид. барои 100 сотиқро коркард кардан онро 31 маротиба аз нав пур ё ин ки заправка мекунем. ним литр заҳрхимикатро ба 31 тақсим кунем, 16 миллиграмм мешавад. хулоса барои 1 гектар замин бо воситаи дорупошаки дастӣ 31 маротиба 16 миллиграмми карате зиён меандозем. 10 литр об бо воситаи дорупошаки моторӣ бошад, ба 7,2 сотиқ замин пошида шуд. пас барои 100 сотиқ онро 14 маротиба пур мекунем. ним литр заҳрхимикати карате зиёнро ба 14 тақсим кунем, 36 миллиграмм мешавад. хулоса барои 1 гектар бо воситаи дорупошаки моторӣ 14 маротиба 36 миллиграмми карате зиён меандозем. акнун биёед якҷоя фарқияти байни дорупошаки дастӣ ва моториро дида мебароем. барои чӣ бо яке 3,3 сотиқ, бо дигаре 7,2 сотиқ
дору фаро гирифта шуд. барои он ки техникаи автоматикунонида шуда ҳамеша 2 маротиба бештар кор мекунад. новобаста аз фарогирии ҳаҷми замин, заҳрхимикат ба ҳар як сотиқ баробари меъёр пошида шудааст. барои чӣ мо бояд тарзи дуруст меъёркунии дорупошаки дастиро донем? якум, барои натиҷаҳои хубро ба даст овардан. дуюм, барои кам кардани зарар ва муҳити атроф ва экология. сеюм, барои кам кардани хароҷот. барои меъёри аниқи дору, сӯзандории яккарата ё ки зарфҳои меъёрдор истифода баред. одатан меъёри сарфи дору бо воҳидҳои вазн ва ҳаҷм ба 1 гектар, масалан грамм гектар, миллиграмм гектар, литр гектар ва ғайра ҳисобида мешавад. тамошобинони гиромӣ, вақти коркарди зироат бо заҳрхимикатҳо риояи техникаи бехатарӣ ҳатмист. вақти шамоли сахт ё муқобили шамол дорупошӣ манъ аст. пеш аз оғози дорупошӣ ҳатман ба кадом тараф вазидани шамолро муайян кунед. роҳ нагаштан аз рӯи замини дорупошида беҳтарин муҳофизат вақти кор бо заҳрхимикатҳо мебошад. ҳамеша дар либоси корӣ бошед. вақти коркард дар атроф касе набошад. дар рӯи баргҳо намӣ ё об набошад. дар замини кушод доруро саҳарии барвақт ё бегоҳӣ вақти салқинӣ пошед. обу ҳаворо пайгирӣ кунед то ва баъди дорупошӣ борон набошад. вақти дорупошӣ ҳарорати ҳаво аз 28 дараҷа боло ё 15 дараҷа поён набошад. доруро чунон пошед ки шамол онро ба замини дигарон набарад. махсусан гербитсидҳо хатарноканд. дорупошак бояд бенуқсон бошад. заҳр ба либосатон начакад. вақти дорупошӣ хӯрокхӯрӣ ё обнӯшӣ манъ аст. вақти дорупошӣ нӯги найчаи дорупошакро ба рӯятон наздик накунед. барои як одам аз 5 соат зиёд кор кардан бо дорупошак манъ аст. ҳавзҳо ва чоҳҳои оби нӯшокиро аз фаромадани заҳрдору эҳтиёт кунед. заҳрхимикат барои моҳиҳо ва организмҳои обӣ хатарнок мебошад. баъд аз дорупошӣ ҳатман оббозӣ карда, либосҳоятонро аз дигар либосҳо алоҳида шӯед. банкачаҳои заҳрдоруро ҳаргиз барои рӯзгор ба мисли намакандозӣ ё шакарандозӣ истифода набаред. ин қатъиян манъ аст. онҳоро дар оштон сӯзед. боқимондаҳои заҳрхимикатро дар банкачаҳои худашон нигоҳ дошта, дар ҷойи аз кӯдакон дур ва дастнораст гузоред. фаромӯш накунед, мо об намедиҳем, мо дору мепошем. пеститсид набояд ба замин чакад. бо мо бошед. мо ба шумо мустақилона бар зидди миттаи помидор мубориза бурдан ва тарзи дурусти омода кардани маҳлули оҳаку сулфурро нишон медиҳем. ба шумо барору комёбӣ ва дастурхони пурнозу неъмат таманно дорем.